ассалому алайкум дӯстони азиз ва меҳмонони канали мо. Умед дорам ки тани сиҳат доред ва хотири ҷамъ. Мехостам барои шумо имрӯз камакак паплиноро нишон диҳам. Ино бошад ҳамаш ваян дубайски паплиноян. Нархошон аз 120 сомон сар мешава то 180 сомона. Марҳамат нависед, ма бо оператор мефаҳмонам ки мисол 120 сомонаш чӣ хеле шай ва 180 сомонаш кадом шай. бинед чӣ қадар хушрӯ. Фақат анамин сабзе ки ҳаст шолукай, анамин сабзе ки бари сафеда, анамин қиматтаракай, дигарош бошад амихе аз 120 сомон сар мешава нархаш. Марҳамат тамошо кунед. Агар барои шумо дар кор боша, мо доставка дорем. Агар худи шумо омада харидорӣ кардан хоҳед, пас биёед тарафи Корвон Сити дарвозаи нулевой ҳаст, якум риад. Анамин якум риада дӯстони азиз, ҳамаи намуд паплино арзонай, оптимай, ҳамин риад ҳамаш чӣ паплини арзон хоҳед, мисол ва ё анамин прастоё ва чӣ дубайскиё, ҳамаш дар ҳамин риад пайдо карда метавонед бо нархи нисбатан арзонтар. Инош бошад доинган. Тамошобинони азиз, доинг аз 100 сомон сар мешава то анамин агар ки дизайнеришам дар назар дошта бошем то 160-170 сомона. Марҳамат ба ман нависед, ма ба шумо пурратар мефаҳмонам. азо раҳмат барои дастгириҳотон дӯстони азиз. Барои суханони беҳтарине ки дар зери видеоҳои мо менависед. Иҷада бошад анаминам доингай евростил аз ин ду ранг дора. Ина бе нигиншам аҷоиб хушрӯ метова. Мисол баъзеҳо дӯст намедоранд нигин дора. Ина иш сирхшай, чӣ хеле ки гуфтам, доинги якум сорти хушрӯ. На марҳамат. рости тамошобинони азиз, хеле зиёд шудае ки видеои материалай. кӯшиш мекунам ки дар оянда боз ҳам дигар чизоро ба навор гирем. ҳозир ки вақт тангтаракай, барои ҳавай ҳам фақат материал ба навор гирифтаистам, аз сабабе ки шиносан. мисол дигар ҷо рафта намегӯӣ ки иҷозат намегирӣ ки видео кунӣ. ҳозир беҳад мушкил шидагиай, чун меравӣ баъзеҳо иҷозати видео кардан наметиҳанд. барои ҳавай ки шинос ки ҳаст савдогари паплин, ҳар рӯз амихел навинкора ман видео кардан нишон додаистам, вале иншааллоҳ ки боз ҳам видеоҳои техникаву пасудаву дигар чӣ мешавад. иноям ҳамаш дӯстони азиз доинган, доингои глои нав хостум ба шумо нишон диҳам. иноям нархошон амихе аз 100 сомон сар мешава. агар дизайнерӣ дошта бошад то 160-170 сомона. набинед, ино гли наван ҳамаш. тагиш тёмно-синяй гулои сафед дорад. бори нав. инош бошад дӯстони азиз, ваян нусхаҳои туркӣ, аз ино паплинои туркиша ман нишон додагӣ ҳастам. ози боша и доингишай. марҳамат, ӯ доингиёш ба фикри 180 сом бо дизайнерӣ будан ино. ана марҳамат иҷада ана инора хушрӯ гирифтастиян атлас нусхаҳора. инам амихе ва ёшон дизайнерскиёшон 170-160. ина иношам бори навай дӯстони азиз. бори навам амихе сар мешавад. не ки ман меша напурсидам доинга ё ин ки дубайски. агар дубайски бошад қиматтаракай, доингаш 170 сомонай дизайнераш. иҷада бошад дӯстони азиз, анамихел доинг санги зиёдаш бисёрам хушрӯ. бинед чӣ қадар анамин